Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Хӯрик Навад. Бародаро, акама кӯшиш мекунем ки барои шумо наворои хуб беҳтарин кунем. Мисол меган як маталай ку ана калаи шоира гирифта намеша, а касби устора мисол дастуша бурда намеша. Ака мақсади гап ки мами тамоми чира мисол устоя ба нозукиш ки бисёр устова ма хадам санҷиш кардагим яка устора гарани вақтш да азобам кашидагим нишон наметиҳан касба мақсад. Аммо ба шумо мисол беҳтарин наворо кардастам ки шитоби шумо як ёд гирин як чиза. Бисёр вазъияте меша ки мисол айни меҳмондории хитонда ана метонам чизотон бисӯза баравай метоне ки ами дуромадаи канали мо хубиш чия ки дар ютуб чӣ нестай ба забони тоҷикӣ нестай. Ина мо барои шумо мисол пешниҳод кардем. Бисёр одамо мегӯяд одам ака марада мақсад ки ту касбда мисол нишон нате. Ина мо баҳри шумо нишон додистем. Бародар канал дастгирӣ кунед ба дигарро роҳӣ кунед ки то бинан мисол ҳамақай мақсади мо ҳамин бод. Хуб, раҳмат бародаро.